бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. ассалому алайкум. ҳамасола санаи 7 декабр дар кишварамон рӯзи кормандони мақомоти молия таҷлил мегардад. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба паёми табрикии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати рӯзи кормандони мақомоти молия. бо камоли эҳтиром кулли кормандони мақомоти молияро аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иди касбиашон рӯзи кормандони мақомоти молияи ҷумҳурии Тоҷикистон самимона шодбош мегӯям. таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, мақомоти молия чун ниҳоди меҳварии иқтисоди кишвар дар татбиқи сиёсати самарабахши молияи давлатӣ, тарҳрезӣ ва роҳандозии таъмини молиявии бюджет, такмили низоми андозбандӣ, таъмини суботи молиявӣ ва баландбардоштани самаранокии идораи молияи давлатӣ, ҳаҷми даромади бюджети давлатӣ, назорати истифодаи босамари маблағҳои бюджет ва таъмини рушди иқтисоду иҷтимоиёти кишвар саҳми сазовор мегузоранд. бо назардошти саҳм ва ҷойгоҳи ин мақомоти муҳими молиявӣ ҳамасола санаи 7 декабр дар мамлакат чун рӯзи кормандони мақомоти молия таҷлил карда мешавад. боиси таъкид аст ки кормандони мақомоти молияи вилояти Суғд аз ҷумла шаҳри Панҷакент бо роҳнамоии раиси вилояти Суғд, муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода вазифаҳои хидматии худро чун яке аз сохторҳои муҳими иқтисодиёт бо камоли касбияту масъулият ва софдилона ба ҷо меоранд. рӯзи кормандони мақомоти молияи ҷумҳурии Тоҷикистонро бори дигар ба ҳама кормандони он шодбош гуфта барояшон саломатӣ ва дар амалӣ намудани сиёсати молиявии ҳукумати мамлакат барори комёбӣ орзу мекунам. рӯзи кормандони мақомоти молия муборак бошад. ба муносибати рӯзи байналмилалии муқовимат бо коррупсия аз тарафи шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар водии Зарафшон семинари илми амалӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки раисон ва намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои айнӣ ва кӯҳистони Масҷо, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи минтақаи Зарафшон, роҳбарони тамоми сохторҳои хоҷагии халқ бахшида ба рӯзи байналмилалии муқовимат бо коррупсия ки ҳамасола санаи 9 декабр таҷлил мешавад, дар доираи нақшаи кории агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи шӯъбаи минтақавии раёсати назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Зарафшон семинари илми амалӣ дар мавзӯи муқовимат бо коррупсия самти афзалиятнок ва рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ баргузор гардид. семинарро сардори шӯъбаи минтақавии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Зарафшон Акобирзода Дилшод оғоз бахшида бори дигар ба ҳозирин иттилоъ дод ки дар асоси дастуру супоришҳо ва таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвари соҳибистиқлоли мо барои муқовимат бо коррупсия заминаҳои ҳуқуқӣ гузошта шуда бо мақсади иҷрои конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон сохтори махсус агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия таъсис ёфт. дар идомаи суханронии хеш Акобирзода Дилшод бори дигар таъкид намуд ки маҳз дар партави конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар муддати хеле кӯтоҳ ҷиҳати таҳкими мубориза бар зидди амалҳои коррупсионӣ ба комёбиҳои азим ноил гардида дар ин давра 20
амру фармон санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ барномаву стратегияҳо қабул гардиданд. ҳамзамон дар ин семинар ба ҳозирин иттилоъ дода шуд ки айни замон дар ҷумҳурии тоҷикистон стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия барои солҳои 2021 ва 2030 дар ду марҳила ҷараён дорад ки бояд ҳама дар татбиқи он саҳми арзандаи хешро гузоранд. дар семинари илми-амалӣ раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода, муовини якуми раиси ноҳияи айнӣ Раҳматзода, прокурори шаҳри Панҷакен Азимзода Сарвар Бозор, прокурори ноҳияи айнӣ Имомзода Нуриддин, прокурори ноҳияи Кӯҳистони Масҷо Ҳасанзода Аббосҷон, раиси суди шаҳри Панҷакен Мирзо Ҳомидзода Диловар, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Кумитаи Иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода, муовини сардори гумруки шаҳри Панҷакен подполковники хадамоти гумрук Муъминов Абдувакил ба сухан баромада бори дигар андешаву мулоҳизоти хешро пиромуни тақвият бахшидани тадбирҳои ҳадафнок ҷиҳати муқовимат бо коррупсия арзёбӣ намуданд. дар ҷараёни кори семинар раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода, прокурори шаҳри Панҷакен Азимзода Сарвар Бозор ва сардори шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон Акобирзода Дилшод пиромуни паҳлӯҳои гуногуни мубориза бар зидди коррупсия андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд ва изҳор намуданд ки ҳадафи асосии ҳар яки мову шумо саҳм гузоштан дар татбиқи стратегияҳо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ҷиҳати паст кардани шиддатнокии коррупсия мебошад. ҳамин тавр дар ин семинар ҳамаи иштирокчиёни он ба роҳбарияти агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Зарафшон барои ташкилу баргузории чунин як машварати дастурдиҳӣ ки воқеан ҳам барои баландбардоштани маърифати аҳли ҷомеа аҳамияти басо калон дорад, арзи сипос намуданд ва таъкид шуд ки чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар ташкилоту корхонаҳо баргузор карда хоҳад шуд. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро тамошо мекунед. бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати молияи шаҳри Панҷакент ҷамъомади идона баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. санаи 7 декабр муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода бо мақсади шодбошии кормандони раёсати молияи шаҳр ба дафтари кории эшон ташриф овард. сараввал Сафарзода Муҳаммад Содир паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ироа намуда аз номи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳама кормандонро бо таҷлили рӯзи касбиашон табрик намуда қайд намуд ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат низоми идоракунии устувори молиявӣ ҷавобгӯ ба талаботи иқтисоди бозорӣ ташкил ва ташаккул ёфтааст. яке аз падидаҳои асосии ин низом барориш ва амалкарди воҳиди ягонаи пулӣ, пешбурдани сиёсати пулию қарзӣ, такмили низоми андозбандӣ, шаффофӣ ва баландбардоштани самаранокии хароҷоти буҷет, нигоҳ доштани вазъи мутавозини маблағгузории буҷет,
تامین کرده شد. این زمان وظیفه اساسی کارمندان مقامات مالیه عبارت از آن است که به جریان تطبیق سیاست انداز تحکیم بخشیده، بودجه دولتی را منتظم و سریع وقت تهیه نموده، استفاده با صرفه و مقصدناک مبلغ‌های بودجتی را به راه مانده، چاره‌بینی‌هایی را که از خزینه دولت مبلغ گذاری می‌شوند با مبلغ تامین نمایند. در ادامه صحبت معاون یکم رئیس شهر با خوشنودی ابراز داشت که این روزها باعث تذکر است که کارمندان مقامات مالیه در شهر وظیفه خدمتی و عهده‌داری‌های منصبیشان را موفقانه اجرا می‌کنند و تحت راهبری سرداری ریاست مالیه میرزا حافظیان جهان در پیشبرد ساحه‌های مختلف خواجگی خلق بلند برداشتن سطح حیات ساکنان شهر جد و جهد می‌نمایند و تلاش دارند تا وظیفه بر عهده داشته خود را با سری بلند اجرا نموده بهر پیشرفت جامعه سهم باسزای خویش را گذارند و در وضع تنتنوی به کارمندان ساحه مالیه شهر سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم گردید. سرداری ریاست مالیه شهر از نام خود و کارمندان ریاست سپاسگزاری خویش را به رئیس شهر پنجکент جهت قدردانی و ارزش‌گذاری به مهنت ایشان رسانیده قید نمود که ما همه کارمندان ریاست مالیه بهر پیشرفت مالیوی شهر پنجکent همه کوشش و تلاش خود را به راه خواهیم ماند. در فرجام معاون اول رئیس شهر سفرزاده محمد صادر، سرداری ریاست مالیه میرزا حافظیان جهان و کارمندان ریاست مالیه در درآمدگاه ریاست مالیه شهر پنجکent با هم عکس خاطروی گرفتند. گزارش مرتبه رحمان و خیام جورایف. با اقدام تلویزیونی سیما و شرکت رخش تاکسی 33 بخشیده به 30مین سالگرد اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در بین خوانندگان مؤسسه‌های میانه تعلیمی شهر و دهاتی پنجکent آزمون تلویزیونی انشای بهترین به راه مانده شده با معین شدن غالبان آن جمع گردید. بخشیده به 30مین سالگرد اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان تلویزیون سیمای شهر پنجکent در همکاری با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکent، شعبه معارف و شرکت رخش تاکسی در شهر پنجکent در بین خوانندگان مؤسسه‌های میانه تعلیمی شهر و دهاتی پنجکent آزمون انشای بهترین را راه‌اندازی نموده جمع بست کرد. چطور شما اطلاع دارید دور اولی این آزمون در حدود مؤسسه‌های میانه تعلیمی شهر و دهات پنجکent در بین خوانندگان از صنف 6 تا 11 گذرانیده شده. دور دوم آن با اشتراک غالبان دور اول در مؤسسه میانه تعلیمی رقم 47 شهر پنجکent برگزار گردید. در دور دوم اشتراکچیان بار دیگر در موضوع اجلاسی تقدیرسازی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان انشا نوشته با این واسطه فکر و اندیشه، ملاحظه و دانسته های خود را بیان کردند. برای بهای سزاوار دادن به دانش و ذکاوت اشتراکچیان و معین نمودن غالبان این آزمون در بینای شعبه معارف شهر پنجکent با اشتراک 5 نفر آموزگاران ورزیده انشاهای نوشته خوانندگان تفتیش کرده شد. استادان صاحب تجربه که به حیث حکمان در این آزمون اشتراک کردند از ساعت 9:30 تا ساعت 13:30 بیش از 100 انشای نوشته خوانندگان را از نظر گذرانیده به هر یک بهای سزاوار دادند. هرچند اکثریت خوانندگان با یک استعداد بلند برداشت‌های خود را وابسته به موضوع پیشنهاد شده در انشای خویش به طور مفصل و قناعت بخش نوشته بودند، اما استادان را ضرور بود که از بین این همه تنها 3 نفر غالب را معین کنند. بنابراین هیئت حکمان بعد از به اتمام رسانیدن تفتیش انشاها با مشورت همدیگر 3 نفر خوانندگان ارزنده را برای به دست آوردن غالبیت معین کردند. این هم باشد غالب جای اول از جماعت دهات رودکی، غالب جای دوم از جماعت دهات اماندره و غالب جای سیوم از جماعت دهات لایق شیرالی می باشد. تشکیل کنندگان این آزمون معاون رئیس شرکت صدا و سیما در شهر پنجکent صبرینا اکرمووا، رئیس شرکت رخش تاکسی مفتون جورایف تلاش نمودند تا این آزمون به طور شفاف گذرانیده شده تنها خوانندگان ارزنده به غالبیت برسند.
бинобар ин бо пешниҳоди муовини раиси ширкати садо ва симо Сабрина Акрамова пеш аз тафтиши иншоҳо қисми болоии дафтарҳои ҳар як хонандаҳо ки дар он ному насаб ва мактабашон навишта шуда буд ҷудо карда шуда дар зери ному насаб ва дастхати хонандагон рақами ягона гузошта шуда танҳо дастхати хонандагон барои тафтиш ба ҳайати ҳакамон пешниҳод карда шуд ки ин тарзи кор ба ташкилкунандагони ин озмун мусоидат кард то ба таври шаффоф ҷамъбасташ намоянд. рафти тафтиши иншоҳоро муовини раиси ширкати садо ва симо, раиси ширкати рахш таксӣ, муовини мудири шӯъбаи маориф ва хабарнигорон назорат карданд. бояд тазаккур дод ки ташкили чунин озмунҳо барои рӯҳбаланд кардани хонандагон мусоидат намуда онҳоро бештар дар роҳи донишомӯзӣ тавқин менамояд. роҳбарияти ширкати садо ва симо ва ширкати рахш таксӣ кӯшиш менамоянд дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар оянда низ чунин озмунҳоро дар байни хонандагон роҳандозӣ намоянд. ба наздикӣ қадршиносии ғолибони озмун ба таври барномаи муфассал намоиш дода мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр.